ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тj. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар шумо ҳам хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ба ҳасаб роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ба ҳасабтон подлиса кунем. марҳамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, пушти корвонда, кӯчаи Гулбута, яъне ки ҷои беҳтарин ай. заминаш 6 сотиқ замин дорад ки 6 дар хона кардаги хонаҳо дар оншон калон аст ки обсвети гарму хона дорад. обсвет яъне ки ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис яъне кондитсионер, стиральник машина ва дарахтони мевадиҳандам қаддишон дорад. дӯстон ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ аст ва пардаҳош катя метиҳам мега ремонти замонавӣ ҳаст ки ҷои беҳтарин наздикии саховат ва корвон, яъне ки рахшам асфалтай ҷои беҳтарин ай. ҳаминҷа домои корвон ҳамаш яъне корвон метовад ҷои беҳтарин ай. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад. ба кадоми шумо агар лозим бошад, яъне ки рақамҳошон дар поини видео мондагӣ аст, ҳуҷҷатҳои хона 100% ба шумо арзон карда метиҳанд. ҷои беҳтарин ки дӯстони ки ҳамхали хона пристав. марҳамат, тамошо кунед, рақамҳошон дар поини видео аст. метавонед ки занг занед, дига маълумотша аз соҳиби хона гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳаволигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, дар ҷамоати Ғалаба қарор дорад. кадоме ки медонад. заминаш 10 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардаги тайёра ки 1 дар калидор, обсвет, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом отдельный дорад ва анҷомхона бояд тега ҷои устохона, яъне ки дорад аз тарафи як хонаи лавгӣ шуда ҷои устохона дорад мега соҳибшон, яъне ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст. яъне ки лаби рода қарор дорад, як тега оғоли дуошиёна, яъне ки дарозиш 13 метр дарозӣ ай. гирди хона полни худ бо семинблокати маҳкам кардаги аст. ҳуҷҷатҳои хона 100%, дарахтони навам шуродаги аст, мевадиҳанда, обсвет ҳамаш қоидави. нархаш 170 000 сомония ки савдо муомила, яъне ки мешавад, яъне ки муомилаи хуб дорад. даврӯзаи нав задаги аст, яъне ки дӯстони азиз ҷош нағз мега соҳибшон. рақамҳошон дар поини видео аст. метавонед дига маълумотша аз ҳамин рақамҳо занг зада гиред. марҳамат. замини фурӯшӣ назди ҳаволигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар ҷамоати Зайнобод, деҳаи Ҳасанобод мешавад. дӯстони азиз, ҳамин хел маълумот пешниҳод шудагӣ ай. заминаш 3 сотиқ замини холӣ аст ки як фундаментош ҳамин қашрехтагӣ аст. дар инҷа уже одамо давоно зиндагӣ кардестанд. дар инҷа мега пешошуда об ҳаст ва светам аст. одамо уже зиндагӣ кардестанд. шумо метавонед ки дар инҷа ҳамин замина харида хона кунед, мешавад. нархаш 38 000 сомония ки савдо ҳам мешавад мега соҳибшон. ба кадоми шумо агар лозим бошад хел замини холӣ, рақамҳошон дар поини видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин замин гирен. хоҳиш мекунам ки лайкотон намонед дар видеонавори мо ва видеонавори моро имконият бошад дар ҳамин ватсап имотон ҳамин силкаша подлиса кунам. як дона лайк бекунед. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунам ки барои ҳамин видеонавори мо ҳамин хел лайка ҷиқин ва чӣ хонае ки ба шумо лозим аст замин дар комментари нависед, пешкаштон мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳаволигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Сарбан, яке шаҳраки Левакан мешавад ҳозира номаш. заминаш 7 сотиқ замин дорад ки 2 дар хона кардагӣ аст ки дӯстон, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхонашам отдельный аст. хонаи навсохтагӣ, хона коробка аст, дару тирезаҳош часпондагӣ аст, светам гузарондагӣ аст. фақат як рангу бор мекунед. тирезаҳои дари нави пластики часпондагӣ. гирди хона полни худ маҳкам ва як чанд дарахтони мевадиҳанда шунодагӣ ай. хонара мега ай зарури мега фурӯхтеса мега сирошона сум дара кура зару монда мега агани хонара намефурӯша мега ба хотири заруру ҳамин хотир да фурӯш намондианд. нархаш 100 000 сомония ки боз камтарага муомила мекунем мега соҳибшон. рақамҳошон дар поини видео мондага. дӯстони азиз, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг зада бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин хона гиред. марҳамат.
замини фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар деҳаи уртабоз. чӣ хеле ки адо бародар хоҳиш карда буданд ки аз ҳамин шаҳри уртабоз замини холӣ монем. заминаш 6 сотиқ замини холӣ аст. гирдаш фундаментош рехтагӣ аст. барои хона кардан мувофиқ аст. свед аст, лек нашуд об ягон маълумот додагӣ нест соҳибшон. дар инҷа уже одамо зиндаӣ карданд. гирдиванаш полни худ уже хона ҳаст. одамо зиндаӣ карданд. ман фикр мекунам барои зинда кардан мешавад. агар ба шумо лозим бошад рақамошон ҳаст. нархаш 55 000 сомония ки савдо муомила мекунем мега соҳибшон. марҳамат дӯстоне ки агар дар комшам замин занг занед дига маълумотша аз соҳиби ҳамин замин гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар пойтахт дар райони зарафшон яъне ки лаби роҳда қарор дорад. якхонага квартира аст ки дар 13 ошуна қарор дорад. доми 16 ошуна аст ки дар 13 ошунаш қарор дорад. 46 квадрати метри дарунаш калон аст. обсвей дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер ва душавои кабина, мебел, мисол кухни гарнитур, стиральни машина, холодильник бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки ремонти хона беҳтарин яъне ки замонавӣ. доми новостройка, лифт ҳамаш кор мекунад. оби гарм хунук ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 265 000 сомонӣ ки савдо муомилаи хубам мекунем мега дар назди квартира. ба кадом дӯстоне ки ягон маълумоташ агар ки фаҳмон набошад, ягон маълумоти дигараш агар хоҳед, рақамошон дар поёни видео мондагӣ аст. метавонед занг зад бештар маълумот пурша аз соҳиби квартира гиред. марҳамат. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри хурҷанд дар 19 микрорайонда қарор дорад ки пеши сентрда мега лаби роҳ пушти домда қарор дорад. ҷои беҳтарин аст. заминаш 3 сотиқ замин дорад ки якта хонаи временка кардагӣ аст ки барои зиндаӣ кардан мешавад. об свет ҳаст бе ягон камбудӣ яъне ки отдельни временка. ошхонаашам қатъи ҳаммом дорад яъне ки дарахтони мевадиҳанда, гулҳои зебо хел шинодагӣ аст ки ҷои беҳтарин мега соҳибшон. як бо гараж барои мошин мондан дорад. яъне хоб документҳои хона 100% гаражи мошин, яъне дарахтони мевадиҳанда гирдашам маҳкам аст, яъне бо як катам дорад. нархаш 260 000 сомония ки савдо муомила мекунем мега соҳибшон. рақамошон дар поёни видео аст. метавонед дига маълумотша аз соҳиби ҳамин хона гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ дӯстон аст. қарор дорад дар шаҳри душанбе дар 1 советский. духонага квартира аст ки дар 2 ошуна қарор дорад. 37 квадрати метре ки обсвей дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом яъне ки кондитсионер, термиз, ванна отдельни ҳаст. доми 4 ошунаи кирпични. хона бо ҳамаи шароитош зиндагиш таъмин аст ки дар пеши хона бозорча, балинса, садик мега ҳаст. ҳамин ҷои пеши квартира наздик. фурӯхта мешавад бо нархи 296 000 сомонӣ ки савдо муомилаи вай хубам дорад. ҳамаи шароитҳои зиндагиш муҳайё аст. хона яъне ки ремонтш нағзай. хай маълумотош дурусти гап дӯстони азиз бисёр аст. ҳамаша хонда наметавонем, аз худашон мегиред. марҳамат. рақамошон дар поёни видео дига маълумотша занг зада гиред. шумо агар амхали квартираи фурӯшии хона, замин, мошин чизе ки барои реклама дошта бошед, метавонед ки маълумотоша қатъи суратош дар номери имо васаи мо рекунем. мо дар видеои оянда дар реклама яъне ки дар фурӯшда мемонем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи шарора гуфтагӣ соҳибшон. заминаш 7 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардагӣ. якта кухни ҳаммомшам дар дуруни ҳамин хона аст ва отдельни барашта ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом яъне ки отдельна дегдохона дорад. гирди хона полни худ маҳкам аст. 30 дона дарахтони мевадиҳанда шинодагӣ аст ки имсол мега уже ҳосил доданд. об свет аст ва якта шланги дарози 1 метрам хеле шланги дароз барои обам дора мега соҳибшон. хона фақат мега евромонтаж кардагӣ аст. шикаторам кардагӣ аст. фақат дамун дар треза рангу бор ҳам хеле кор мондагӣ аст. хона уже як 70% омода аст. нархаш 195 000 сомония ки савдо муомилаам дорад. ҳуҷҷатҳои хона 100%. рақамошон дар поёни видео аст ки метавонем бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин хона гиред. марҳамат. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони зарафшон пеши поликлиникаи 14 мега қарор дорад. як хонага квартира аст ки дар 7 ошуна қарор дорад. 46 квадрати метре ки дарнуш калон.
обсвет дорад ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термос, кондитсионер, шифонер, кухни, гарнитур, холодильник, телевизор, яъне ки парда ва ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, яъне ки таъминатсия ремонти соза барои зинда кардан 100% мешавад. дӯстон аз бештар маълумотро аз худашон мегиред. нархаш 310 000 сомонӣ мега соҳибшон боз арзон мешавад аз 310 000 сомонӣ. рақамошон дар поёни видео ҳастад. агар ба қадами шумо лозим бошад метавонед ки дигар маълумотро аз соҳиби ҳамин квартира гирен. хоҳиш мекунем ки лайкотон намонед ва видеонавори моро дар имо ба сабтон поделиса кунед. раҳмат барои дастгироне ки ҳамин хел одамое ки дастгирӣ мекунанд моро. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи навбунёди Турто гуфтагӣ аст, назди подстансия гуфтагӣ аст соҳибшон. заминаш 8 сотих замин дорад ки 14 хона кардагӣ тайёрае ки якта калидорча ошхона отделение ҳаста. гирди хона маҳкам бо семенблок обсвет дорад. дарахтони навниҳоли мевадиҳанда шунодагӣ ҳаста. хонаене ки барои зиндагӣ уже омода ҳаста. дӯстон азиз хайбо дигар маълумотро мегирен. заминаш 8 сотих аст ва дарахтони навниҳол шунодагӣ аста. ҳуҷҷатҳои хона мега 100%. нархаш 1599 900 сомонӣ боз савдо мекунем мега соҳибшон. 1599 900 сомонӣ нархша ҳамин хел соҳибшон ҳамин хел пешниҳод кардаги ҳастанд. дӯстони азиз марҳамат занг зада бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин хона гиред агар ки ба шумо лозим бошад. як борга такрор намошад. дӯстони азиз хоҳиш мекунем ки ҳамин лайкотонро дар видеонавори мо монед ва видеои моро поделиса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар 10 микрорайоне ки кӯчаи Шоҳин гуфтагӣ аст, доми кирпичинай. сехонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад. 70 квадрати метре ки сехонага квартира 70 квадрати метр. обсвет ҳаста. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термос, кондитсионер, мебел ва балкон ҳамин хел шароитҳои зиндагиш ҳаста. суратҳои квартира ҳамаша гирифтагӣ нестанд, ҳаме ки суратҳои ҳамаи комнаташ неста, фақат ду донаша гирифтагӣ аста. хай бо қадами шумо агар дар кор бошад дигар маълумотро аз соҳибашон мегирем. нархаш 200 000 сомоние ки савдо муомилаи хубам мекунем мега фақат одамони харидор бошанд. дӯстон аз рақамошонам дар поёни видео мондагӣ ҳастам. агар ки ба шумо лозим бошад метавонед ки занг зада бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин квартира гирен. марҳамат. шумо агар ҳамхари квартираҳои фурӯшӣ дошта бошед ки хонаи заминӣ, замини холи, мошин, магазин, чизе ки барои реклама бошад, метавонед ки дар номери имо васаб рӯй кунед. суратош, қадими маълумотош мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. ин буд ки 12 хона ки ба мо рӯй кардам, мо пешкаш шумо кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои боздид.